салому дуруди бе поён тамошобинони азизи канали Футбародарон. Рӯз аз рӯз маросими ҷоизасупории туби тиллоӣ наздиктар мегардад ва аз ин сабаб маълумотҳо дар бораи он бисёртару дақиқтар мешаванд. 29 ноябр дар Париж якбора ду туби тиллоӣ месупоранд. Тақдири ҷоизаи соли 2020 аллакай ҳал шудааст. Онро бе ягон шаку шубҳа Левандовски ба даст меорад. Аммо туби тиллоии соли 2021 чӣ? Дар барномаи гузаштаи худ моҳиди ин ҷоизаи бонуфуз гап задем ва се фаворити асосиро номбар кардем, ки дар ҷои сеюм Левандовски, дар ҷои дуюм Ҷорҷиньо ва дар ҷои якум Лео Месси қарор гирифтаанд. Пас аз ин бисёр нафарон дар комментария навиштанд, ки Роналду арзанда аст. Роналду бояд туби тиллоиро ба даст орад. Роналду рекордҳои бисёр зад. Роналду дар МЮ аллакай якчанд гол задааст ва ғайра далелҳо. хулоси гап, мухлисони Криштиану чунин мешуморанд, ки туби тиллоӣ бояд насиби ӯ шавад. Маҳз ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтем, ки дар барномаи имрӯза имкониятҳои Роналдуро барои ба даст овардани туби тиллоӣ баҳо диҳем ва дида бароем, ки барои ин ҷоизаи бонуфузро ба даст овардан ҳамлагари португалӣ чӣ корҳоро анҷом додааст. оё ӯ дар ҳақиқат арзандаи ин ҷоиза аст ё не? Агар ин идеяи видео ба шумо писанд бошад, пас лайкҳои қиматбоҳи худро гузореду ба канал обуна шавед. мо бошем оғоз мекунем. Пас аз он ки дар рақобатҳои полуфиналии ҷоми миллатҳои УЕФА Испания ба таври ҳангомавӣ Италияро шикаст дод ва Фаронса зидди Белгия камбеки хелам зебо анҷом дод, акнун лозим аст ки ғолиби мусобиқа муайян карда шавад. Аллакай давоми октябр Фаронса ва Испания бо ҳам рақобат мекунанд, ки моро бозии хелам ҷолиб интизор аст. барои шавқовартар гузаштани бозӣ метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред, зеро он ҷо ба ин бозӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. ҳангоми регистратсия истифодаи промокоди тачфутро фаромӯш насозед, зеро бо он дар аввалин пардохт то $100 бонус медиҳанд. ссилкаи бозӣ дар комментария. дар аввал бояд қайд кунем, ки нашрияи gol.com тибқи овозии мухлисон ва мутахассисони футбол топ 10 фаворитҳоро муайян кардааст, ки дар ин байн Криштиану танҳо дар ҷои ҳафтум қарор дорад. ана тибқи коэффициентҳои ширкатҳои букмекерӣ бошад, ҳамлагари португалӣ дар ҷои панҷум аст. барои он ки имкониятҳои ҳақиқии Роналдуро барои ба даст овардани туби тиллоӣ баҳо диҳем, лозим аст ки мухлисии худро ба як су гузошта реалист шавем. яъне ман чӣ гуфтаниам? бисёр нафароне ки ӯро фаворити туби тиллоӣ мешуморанд ва мегӯянд, ки маҳз Криштиану бояд ин ҷоизаро ба даст орад, мухлиси Роналду мебошанд ва дар асл намедонанд, ки барои чӣ ӯ бояд ин ҷоизаро ба даст орад. оғоз мекунем аз мавсими гузашта. Роналду дар мавсими қаблӣ, яъне дар мавсими 2020-21 дар Ювентус дар ҳамаи мусобиқаҳо 36 гол зада 5 партофти головар додааст. дастааш дар серия А ҷои чорумро ишғол кард. дар суперҷом ва ҷоми Италия ғолиб шуд. ана дар Лигаи чемпионҳо дар даври якашниҳоӣ аз Порту шикаст хӯрд. дар давоми он мавсим Криштиану рекорди бомбардирии Пелеро аз рӯи голҳо дар бозиҳои расмӣ зад ва худ беҳтарин бомбардир дар таърихи футбол гардид. дар мунтахаб бошад, Криштиану дар Евро 2025 гол зада, як партофти головар дод. дастааш мусобиқаро бебарор анҷом дод, вақте дар даври якашниҳоӣ аз Белгия шикаст хӯрд. дар рафти мусобиқа Роналду беҳтарин бомбардири Евро гардид ва ҳамчунин беҳтарин бомбардир дар таърихи мунтахабҳо шуд. дастовардҳое, ки дигар футболбозон шояд орзу мекунанд. ҳамаи ин рекордҳо то чӣ андоза футболбози бузург будани Криштиануро тасдиқ менамоянд. бешубҳа ӯ шояд беҳтарин футболбоз дар таърихи футбол бошад, вале чӣ тавре ки медонем, ҳамон тавре ки мухлисони Роналду Мессиро қабул надоранд, айнан ҳамин тавр мухлисони Месси ҳам Криштиануро намеписанданд. ин як рақобате аст, ки солҳои сол давом мекунад ва баҳси беанҷом мебошад. далели мухлисони Месси дар чист? чаро онҳо футболбози дӯстдоштаи худро арзандаи туби тиллоӣ мешуморанд? барои он ки бетараф бошем ва аз рӯи адолат гап занем, рӯ меорем ба факту рақамҳо. статистикаи Роналдуро дар боло гуфтем, ки дар давоми мавсими гузашта дар Ювентус ӯ 36 гол дораду 5 партофти головар. Месси бошад дар он мавсим 38 гол зада 11 партофти головар дорад. Лео танҳо ҷоми Испанияро ба даст овард, вале аз рӯи нишондодҳои инфиродӣ нашрияи Husqvarna Мессиро беҳтар мешуморад, зеро ӯ дар шумораи бисёри рақобатҳо беҳтарин футболбоз дониста шудааст ва баҳои баланд дорад, яъне самаш дар муваффақияти даста бештар буд. Месси ҳам берекорд намонд. ӯ рекорди дигари Пелеро зад ва футболбозе гардид, ки дар як даста бештар аз ҳама гол задааст. дар мунтахаб ҳам ҳунарнамои Месси аз рӯи факту рақамҳо нисбат ба Роналду беҳтар аст. ӯ 4 гол зада 5 партофти головар дорад, яъне ӯ дар 9 гол иштирок кардааст. ҳамчунин ӯ ғолиби Копа Америка гардид, ки аввалин ҷоизаи Лео бо мунтахабаш аст. хулоса ҳарду футболбоз дар дастаҳояшон мавсими қариб якхеларо паси сар карданд, вале дар мунтахаб ҳунарнамои Лео назаррас буд. барои чӣ мо Роналдуро маҳз бо Месси муқоиса кардем? ҳамаш ба он хотир, ки баҳс асосан байни мухлисони ин ду футболбоз аст. шахсан ман оиди он ки кадом
футболбоз туби тиллоиро бояд ба даст орад, ягон фикру ақида надорам. Рақобат хело ҷиддӣ асту якеро аз дигаре арзандатар шуморидан хело мушкил. Аз ин рӯ ман танҳо муқоиса кардам, кадоме аз онҳо арзандаанду, кадомашон не? Шумо дар комментария нависед. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровӣ он Беҳрӯз Артиков. Хайр, то барномаҳои дигар.